салом ба кулли нафароне ки моро ин лаҳза тамошо мекунад ва ман ин наборро барои анамон блогероне ки бисёр илтимос мекунанд, моҳош қади дархост мекунанд барои просмотрашон ки биёям ман сабт кунам барои интервю додан ва барои чӣ интервю да зора мекунен ва сарлавҳара тамоман як чизе ки мада маъқул нест, ҳавая мемонен сарвиноз шавҳар мекунад, сарвиноз ба шавҳар мебарад. ягон инсон зан бе шавҳар намеша ва ягон мард бе зан намеша. Леки маънои ӯро надорад ки ман дар намоиш мондам айни ҳол шавҳар кофтисам биё ки ман шавҳар мехоҳам, ин маънои ӯро надорад. ва ин аз ҳамин байни як соат интервю илтимос блогерӣ ҳамеша нагиред, набуреду дар тамоми ҷо барои просмотр рихтон реклама накунен. мада занг назанен аз ҳама тараф, уже телефони ман дам намегирад. ман шукр нестам, хоҳиш мекунам ай шумо ҳамин чиза истифода набарен. ман гуфтам ки бешавҳар намешавад. бале ман гуфтам ки зан бешавҳар намешавад, мард безан намешавад. акман як қиссае ки ман хостам ки рост гӯям, не ки маънои ӯро надорад ки дигар дар куҷои як касе боша бояд ман бигирам. агар дар куҷои якта шавҳар боша, яка зангир бошад бояд ман акӯин ҳавая бигирам, ин маънои ӯро надорад. ман да бисёр занг назанен, илтимос мекунам ва илтимос ав блогеро мекунам ки дар инстаграм дар тамоми шабакаҳо ҳамона камтарша бурида шавҳар гуфтан намонӣ. хоҳиш мекунам мана упоминут кардеси бисёр беӯра ман ия намемонам дар сайтам. худтона ғамам нате, ташвиш натиен, мондам каде уже ай ҳами шавҳар дорен, шавҳар каден, шавҳар намекунен. охай вақти соат дора ҳамаи ҳоли инсон вақте ки захми дил дора, вақте ки инсон мисол худаш нав ҳамин коро болои сараш омадага ҳичи намехоҳад. барои ман да занг назанем, ман шавҳар кунам нестам. ҳарчи ки дар қисматам боша ба вақти соати худаш. саломат бошед.